дар Тоҷикистон ба сафари қарибулвуқӯи президенти Ӯзбекистон хушбин ҳастанд. Мақомот гуфтанд, дар музокирот бо Шавкат Мирзиёев даҳо санади ҳамкорӣ дар бахшҳои мухталиф аз ҷумла иқтисоду тиҷорат ва фарҳанг ба имзо хоҳад расид. Дар ин бора рӯзи 27 феврал ба радиои Озодӣ Абдуфаттоҳ Шарифзода сухангӯи президенти Тоҷикистон изҳори назар карду гуфт, дар Тоҷикистон ба сафари Мирзиёев омодагиҳо идома дорад ва интизор меравад дар даҳаи аввали моҳи март сафари расмии ӯ ба Тоҷикистон сурат бигирад. Манобеъи ҳукуматӣ ва баъзи матбуот дар Тоҷикистон ва Ӯзбекистон менависанд, ки ба эҳтимоли ғолиб рӯзҳои сафари давлатии Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон 9 ва 10 март хоҳад буд. Абдуфаттоҳ Шарифзода гуфт, аз тарафи Тоҷикистон барои ин сафар ҳама чиз омода ва мувофиқа шудааст. Аксарияти санадҳое, ки дар ҷараёни мулоқоти нахуст вазири Ӯзбекистон ба Тоҷикистон омода шудаанд ва ҳамчунин дар ҷараёни сафари ҳайати баландпояи Тоҷикистон ба Тошкент таҳия шуданд, ба имзо хоҳанд расид. Бисёр масъалаҳо роҳи ҳалли худро пайдо мекунанд. Дар чорчӯби ин сафар қарор аст музокироти раиси ҷумҳурон Эмомалии Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев баргузор шавад. Абдуфаттоҳ Шарифзода гуфт, ин сафари муқаррарӣ набуда таърихӣ хоҳад буд ва як гардиши куллӣ дар муносибатҳои неки ду кишвар хоҳад шуд. Вай афзуд, муносибатҳои дуҷониба рӯ ба беҳбудӣ менеҳанд. Дар ҷараёни сафари президенти Ӯзбекистон ба Душанбе қарор аст созишномаҳои ҳамкории байни ду кишвар дар соҳаҳои густурда имзо шавад, ки яке аз онҳо сабукӣ дар низоми раводид ва сафарҳои бемаҳдудият ба қаламрави якдигар мебошад. Дар 25 соли раҳбарии президенти собиқи Ӯзбекистон Ислом Каримов равобити ин кишвар бо ҳамсояҳо аз ҷумла Тоҷикистон хеле сард шуд ва мизони ҳамкориҳо ҳам коҳиш ёфт.